ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародарон нархҳои трактор газел, камаз, зил, мошина чанд намуд чизоам баҳри шумо омода кардагим. аз шаҳри ноҳияи тоҷикистонам бародаро, ҳатман видеонаҳоро то охир тамошо кунед. барои дастгирии канали мо ядона лайка биҷақед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед ва дар шумо чизе махкула иншоалло дар комментария бинависед, мо пешкаши шумо мекунем. Бародарои азиз, чизе фурӯшӣ дошта бошед, рақамҳои ватсапи ман дар рӯи экрана телеграм, ватсап дорам. иншоалло бо нархи арзон реклама мекунам. Бигиред равон кунед ё дар ватсап дар телеграм бинависед, иншоалло чақчақ мекунем. Худо нигаҳбонтон боша. аз шумо ҳамин хоҳиш бародарои азиз, видеоро то охир тамошо кунед. барои пешравии канали мо ҳамин видеоро бигиред падилитсия кунед дар имои ватсап, телеграм, дар чизе боша бародарои азиз, бигиред падилитсия кунед. иншоалло дар ҳаққи мо хеле хизмати калон мекунед. Худо нигаҳбонтон боша бародарои азиз. курси имзо дар рӯи экран. худо нигаҳбон. бародаро, трактори фурӯшӣ Т28 ай. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. трактор состояниш 100% мега, баллонои қафош 90, баллонои пешаш 50%. аккумулятори навай бо савдо мешавад, 15000 сомониш мега, бо гуфтагие ки конечно савдо карда мешавад. дар пеши трактор дар номерош имо ватсап ҳаст. ина бародарои азиз, беҳа трактори арзони, трактори хубай. ё ба ягон трактори Т40 қатирам алиш мешавад. касоне ки харидор бошед ё алиш кардан мехоҳед, марҳамат, рақамош дар рӯи экрани шумо. бародаро, газел сӯзишвориш газ бензин аст. соли баромадаш 2004 сол аст. срочно фурӯхта мешавад. пул дар кор шидагие даҳем бародар. состояниш мега созай, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош тамом шидагиян, нав тамом шидагиян ҳуҷҷатош. ба фикрам алишани мешидааст. бо ба чизе ман фаромӯш кардам бародаро, ба чизе алишани мешидааст. ба трактор гуфт бамтариё. хай касоне ки харидор бошед ё алиш кардан мехоҳед, на шод ҳами газел фаҳмидан мехоҳед, ина номрои Россияву Тоҷикистонош, марҳамат, занг занед. бародаро, трактор МТЗ 82 қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон айб надорад, айҷош заводид мешавад, ҳамаш 100% мега. ина дар ҳамин рӯи экран навистагии худаш бародаро, худтон бинед. нархи 65000 сомоние бо савдо карда мешавад. 65000 сомонӣ қатиш пулук ҳам дорад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами трактор МТЗ 82 фаҳмидан мехоҳед, бародари азиз, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби худи трактор дастрас кунед. марҳамат бародаро. Daewoo Nexi соли баромадаш 1994 сол аст. сӯзишвориш газ бензин ай бародаро. кузовиш седан, объем мотори 1.6, коробка передачи механика. срочно мега мефурӯшмаш. харидори аниқ боша, конкретни боша, бо савдорани мешидааст. нархиш 23000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ина состояни мошина бародаро, худтон бинед. дискҳошам фасонанд, рангиш сафед. мошин хубай мега. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами Daewoo Nexi фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. грузовик Dongfeng соли баромадаш 2007 сол аст. бо савдо мешавад. камаз қарор дорад дар шаҳри Душанбе. состояниш хубай мега. хейна бародаро, худтон бинед, кор кардагиай, нави пачка нестане ки корам 100% кор мекуна, кортва буд мекуна. нархиш 105000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами грузовик камаз фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо. худтон занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи ҳами грузовик дастрас кунед. марҳамат, занг занед. бародаро, срочно трактори фурӯшӣ. трактор состояниш нормалия мега. хаяк на беҳтарай, на бади бад. состояниш хубай, созай. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нархи 6000 сомонӣ бо савдо карда мешавад. ина бародаро, трактора худтон бинед, пулукшам қатишай. трактор мақсад кор мекуна. охи ами барои хоҷагӣ деҳқонӣ 100% медрои кор замин ҷифт мекунӣ, мегарди 100%. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат, бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. грузовик Mercedes Benz соли баромадаш 2011 сол аст бародаро. дар назди амонатбонк қарор дорад. шаҳри Истарафшан. нархиш 450000 сомониш мега, бо гуфтагие савдо карда мешавад. хаи Mercedes Benz бародаро, грузовик навай, состояниш беҳад навай. 2011 ки боша, ин нави хубай.
дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами грузовик Mercedes Benz фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро дастрас кунед. Самосвал КамАЗ бародаро соли баромадаш 1997 солае. қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент. КамАЗ дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ин ҳамаи маълумоташ дар ами рӯи экран истага, мега беҳуда илтимос занг назанед. Конкретни харидор бошед, марҳамат занг занед, бо савдо карда мешавад. нархша 62000 сомонӣ мега бародаро. Ина КамАЗа хутон бинед. нави хубай. Як камбудӣ надорад, мега балоношам нави хубанд. касоне харидор бошед, нашуд ами КамАЗ фаҳмидан, конкретни харидор бошед, фаҳмидан мехоҳед, марҳамат занг занед. грузовой Daewoo Damas соли баромадаш 2008 солае. сӯзишвориш бензинай бародаро. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, вагонай, ҳуҷҷат дорад, савдо дар назди мошин, харидори аниқ бошад, занг занад, бо савдорани мешидаст мега. кондитсионерам дорад, заводской ай худаш бародаро. қарор дорад дар ноҳияи Панҷакент, нархи 65000 сомонӣ, бо конечно гуфтагӣ савдо карда мешавад. касоне харидор бошед, нашуд ҳами Daewoo Damas фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед. трактор МТЗ 952 бародаро. трактор қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка задни мост навай, бе ремонтай, ҳамаи чизаш қатишаи плугам қатиш доштааст бародаро. ин аст бештар маълумот дар рӯи экран наистагиай. нархшам созай бародаро 340000 сомониш мега. хай трактор навай, состояниш беҳад навай, ягон камбудӣ надорад мега. касоне ки харидор бошед ё нашуд трактор фаҳмидан мехоҳед, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли баромадаш 1997 солае. сӯзишвориш бензини холия бародаро. кузоваш хачибек, объём мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархаш 45000 сомонӣ гуфта истааст, бо гуфтагии савдо карда мешавад. касоне ки харидор бошед ё нашуд мошин фаҳмидан мехоҳед, опели хубай мега, фаҳмидан мехоҳед, марҳамат бародарои азиз, рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худи мошин дастрас кунед, марҳамат занг занед. бародаро, ина комбайнои фурӯшии Нива д намудай. комбайно ҳамаш состояниш 100% мега, ягон камбудӣ надорад. барои шолидраву барои дигар чизо ина дар рӯи экран худаш навистагия бародаро, мега нарх состояниш хубай, ина д намудай. 240000 сомонӣ мега. намедонам як тиша мега ё ҳар диша, ҳами маълум буд ба моро додагия бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. касоне ки харидор бошед ё нашуд ҳами комбайно фаҳмидан мехоҳед, бародарои азиз, марҳамат рақамҳош дар рӯи экрани шумо занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби худаш дастрас кунед, марҳамат занг занед.